салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансият ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди рак кашидани пойҳо ё ин ки кашиш хӯрдани ногаҳонии мушакҳо, агар бо забони дигар осон карда гӯем, судоргивнагах, сабаби пайдоиши онҳо ва барои чӣ дар вақти ҳомиладорӣ бениҳоят зиёд чунин ҳолатҳо дида мешавад, ба шумо маълумот диҳам. Рак кашидани мушакҳо ё ин ки ногаҳонӣ кашиш хӯрдани мушакҳо метавонад ки дар мушакҳои гуногуни пой, дар чилики пойҳо, дар баъзе ҳолатҳо дар мушакҳои даст низ ба амал биёяд. Сабабҳои пайдоиши чунин ҳолатҳо бениҳоят гуногун аст. Бисёртар чунин кашишхӯриҳо дар вақти хоб шахсро безобита мекунад. Инчунин ҳангоми ҳомиладорӣ бисёре аз занҳо мушоҳида мекунанд ки чунин кашишхӯрии мушакҳо зиёд дида мешавад, хусусан ҳангоми аз 3 моҳа боло ва то чӣ қадар тифл калонтар ки шудан гирифт, кашишхӯрӣ низ зиёдтар мешавад ва ин сабабҳои худро дорад. Дар занҳо нисбат ба мардҳо бисёртар дида мешавад кашишхӯрии мушакҳо ё ин ки рак кашидани пойҳо. Якум сабаб ва сабаби аз ҳама асосии муҳим ин норасоии витаминҳо ва микроэлементҳо, хусусан норасоии витамини Д. Нарасидани микроэлементҳо ба монанди калий, магний, калтсий метавонад ки чунин ҳолатҳоро ба вуҷуд биёрад. Аз ин роҳ ҳангоме ки дар шумо чунин ҳолатҳо дида мешавад, хубтараш мешавад ки як бор ташхис гузаред, яъне муайян кунед ки дар организми шумо норасоии кадом микроэлементҳо дида мешавад. Бисёри вақт чунин ҳолатҳо мешавад ки шахс истеъмол мекунад витамини Д, вале ҳамин ҳолатҳо бартараф карда намешаванд. Сабабаш бошад дар чӣ аст? Ҳангоме ки шахс истеъмол мекунад витамини Д, мешавад ҳолатҳое ки барои ҳал кардани витамини Д дигар микроэлементҳо зарур мебошанд. Масалан, барои пурра ҳал кардани калтсий ва витамини Д дар организм, магний зарур мебошад. Яъне шумо вақте ки калтсий, витамини Д истифода мебаред, бояд ҳамроҳаш магний истифода баред ки ҳамон истифодаи витаминҳо дар организми шумо пурра ҳал шаванд. Сабаби дуюм ин баъзе намуд бемориҳои эндокринӣ, яъне баъзе намуд бемориҳои ғадуди сипаршакл ё ин ки щитовидная железа худамон мегӯем ва диабети қанд. ҳангоме ки ғадуди сипаршакли шуморо дурусткор мекунад, кори гормонҳо вайрон шудааст ва ҳангоми бемории диабети қанд кори гормонҳо низ суст мешавад. Мубодилаи моддаҳо дар ин ҷо бисёртар суст мешавад ва ҳалли ҳамон ҳамаи витаминҳо ва микроэлементҳо суст мешавад. Яъне шумо истеъмол мекунед ва ҳамон микроэлементҳо пуррагӣ ба организми шумо намераванд. Аз ин рӯ дар ин ҳолатҳо низ метавонад ки кашиши мушакҳо, яъне рак кашидани пойҳо ба амал биёяд. Сабаби сеюм ин бемориҳои гурда ва истифодаи доруҳое ки барои пешобронӣ тавсия дода мешаванд, яъне мачугони доруҳо. ҳангоме ки шахс бемориҳои гурда дорад, дар ин ҳолат кори гурдаҳо вайрон мешавад, яъне филтратсияи гурдаҳо вайрон мешавад. Микроэлементҳо ва моддаҳои зарурие ки дар организм аст тавассути пешоб ронда мешаванд. Инчунин ҳангоми доруҳои пешобронӣ низ чунин ҳолатҳо дида мешавад. вақте ки шахс чунин доруҳоро истифода мебарад, пешобкунияш аз ҳад тез мешавад. Дар ин ҳолат ҳама моддаҳои зарурӣ тавассути пешоб ба берун мебарояд. аз ин рӯ метавонад ки микроэлементҳо дар организм кам шавад ва сабаби пайдоиши кашишхӯрӣ шавад. сабаби чорум ин кам будани об ё ин ки нарасидани об дар организм. дар кадом ҳолатҳо нарасидани об дар организм дида мешавад? шахсоне ки аз ҳад зиёд нӯшокиҳои спиртӣ, нӯшокиҳои газнок, қаҳва истифода мебаранд, инчунин истифодаи аз ҳад зиёд намудҳои ҳасибҳо, яъне колбасаҳо, копчёные продукты метавонанд ки норасоии обро дар организм ба вуҷуд биёранд, яъне обезвоживания организма мешавад. ҳангоми обезвоживания организма низ рак кашидани пойҳо бисёртар мушоҳида мешавад. сабаби панҷум ин стресс. чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, стресс метавонад ки ба бисёр бемориҳо алоқамандии зич дошта бошанд. инчунин стресс метавонад ки сабаби рак кашидани пойҳо низ шавад. сабаби панҷум ин худи ҳомиладорӣ мебошад. бисёриҳо аллакай медонанд ки дар вақти ҳомиладорӣ талаботи организм ба микроэлементҳо, ба витаминҳо хеле зиёд мешавад. масалан, зане ки ҳомила нест, барои организмаш 1-2 миллиграмм фолиевая кислота дар як рӯз кифоя аст ва барои зани ҳомила чунин талабот 5 маротиба зиёд мешавад. дар ҳолати витаминҳо низ чунин аст. талаботи организм бениҳоят зиёд мешавад барои микроэлементҳо ва витаминҳо ва дар ин ҳолат норасоии бисёри витаминҳо дида мешавад. хусусан дар дуюм триместри ҳомиладорӣ, яъне аз 3 моҳагӣ боло, рак кашидани пойҳо хусусан дар вақти хоб дар занҳои ҳомила зиёд дида мешавад. аз ин рӯ аз 3 моҳа боло тавсия дода мешавад ки зан истифодаи магний,
витамини D ва агар норасоии калсий дошта бошад, истифодаи калсийро фаромӯш насозад. Яъне дар вақти ҳомиладорӣ иҷозат ҳаст, ки агар ки ҳамин норасоиҳо дида шавад, ҳамин микроэлементҳоро истифода барад. мақсад сабаби асосии рак кашидани пойҳо, кашиш хӯрдани мушакҳо ин норасоигии витаминҳо мемонад. фақат баъзе намуд бемориҳо мешавад сабаби ҳамон норасоии витаминҳо шавад ва баъзе намуд ҳолатҳо мешавад, ки сабаби ҳамон норасоии микроэлементҳо шавад. барои муайян кардан, ки дар шумо дар ҳақиқатан ҳам норасоии витаминҳо ва микроэлементҳо дида мешавад, ба шумо кифоя аст, ки дар кадом лабораторие ки ҳаст як бор ташхис гузаред, яъне анализ супоред барои муайян кардан барои худ, ки дар ҳақиқатан ҳам шумо доред норасоии витаминҳо ё ин ки не. барои пешгирӣ ҳар як шахс бояд, ки дар як сол як маротиб ташхис гузарад, яъне анализ супорад ва барои худ муайян кунад, ки кадом намуди норасоии витамин ва микроэлементҳо дар организмаш мушоҳида мешавад ва инчунин тарзи ҳаёти солимро фаромӯш насозад, истифодаи меваю сабзавотро фаромӯш насозад ва хусусан истифодаи маҳсулотҳои баҳрӣ, яъне ҳама гуна намуд моҳиҳоро фаромӯш насозад. чунки миқдори зиёди витамин D, калий, фосфор, инчунин ба миқдори муайян магний метавонад, ки дар маҳсулотҳои баҳрӣ зиёд бошад. дӯстони азиз, умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.